сайри олам. нигоҳе ба мавзеъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам. назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам. тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам. нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам. муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам. назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона разоқзода аз радиои тоҷикистон пазиро бошед. зодгоҳи яке аз қадимтарин тамаддунҳо дар сайёра ки фарҳанг, таърих ва расму русуми ғанӣ дорад, Ҳиндустони афсонавист. ин порчаи аҷоибу ғароиби замин бо асрору гуногунрангии худ илҳом мебахшад ва ҳамагонро ба худ ҷалб мекунад. аз кӯҳҳои ҳимолои пурбарф то соҳилҳои бепоёни Гоа, аз маъбадҳои бостонӣ ва шаҳрҳои муосир то бозорҳои анъанавӣ ва марказҳои савдои боҳашамат, Ҳиндустон таҷрибаи ҳаёти нодирро ҳадя мекунад. ҳар як гӯшаю канори ин кишвар ҳикояву таърихе дорад, ки сафари Ҳиндустонро воқеан беназир ва фаромӯшнашаванда месозад. дуруд ба шумо шунавандагон ва ҳаводорони мавҷи радиои Тоҷикистон. нашри навбатии барномаи сайри олам аст пешниҳоди шумо. аллакай пай бурдед, ки сафари имрӯзаамон ба кадом шаҳр аст? бале, Ҳиндустон. мехоҳем ба ин кишвари ҳайратангез сафар намоем ва бо фарҳангу таърих ва расму русуми он бо ҳам ошно шавем. бахши маълумоти аҷиб. шоҳмот бори аввал дар Ҳиндустон ба вуҷуд омадааст. Ҳиндустон зодгоҳи шоҳмот ҳисобида мешавад. таърихи шоҳмот тақрибан 1500 сол пеш ба шумор меравад. он дар асрҳои 6-7 мелодӣ дар ин сарзамин ба вуҷуд омада буд, ки баъдтар дар тамоми ҷаҳон паҳн шуд ва ба яке аз машҳуртарин ва шавқовартарин бозиҳои тахтаӣ табдил ёфт. эҳтимолан қадимтарин аҷдоди шоҳмот бозии ҳиндии чатуранга мебошад, ки онро форсҳо қабул карданд ва баъдан тағйир дода шатранҷ номиданд. шоҳмот дар асрҳои миёна дар Аврупо низ маъмул буд ва дар ин ҷо бисёр қоида ва хусусиятҳои нав пайдо кард. дар асри 19 шоҳмот ба як намуди варзиши расмӣ табдил ёфт. ҳоло мусобиқаҳои байналмилалии шоҳмот дар сатҳи олӣ аз ҷумла чемпионатҳои ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ баргузор мешавад ва он яке аз маъмултарин бозиҳои зеҳнӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. дар Ҳиндустон 6 фасли сол аст. тибқи тақвими офтобии ҳиндуҳо дар як сол 6 фасл вуҷуд дорад, на 4 то. аз замонҳои ведикӣ ҳиндуҳо дар саросари Ҳиндустон ва Осиёи ҷанубӣ аз ин тақвим истифода мебурданд, то ин ки зиндагии худро мувофиқи фаслҳо ташкил кунанд. имрӯз диндорон онро барои идҳои муҳими ҳиндуҳо ва маросимҳои динӣ истифода мебаранд. ҳар кадоми онҳо аз 2 моҳи қамарӣ иборат буда, номҳои худро доранд. баҳор, тобистон, монсун, тирамоҳ, арафаи зимистон ва зимистон. ҳар мавсим 2 моҳ давом мекунад ва дар ин муддат ид ва рӯйдодҳои махсус ҷашн гирифта мешавад. аз рӯи шумораи филмҳои дар як сол эҷодшуда, ин кишвар дар ҷаҳон ҷойи сеюмро ишғол мекунад. синамои Ҳиндустон яке аз маъруфтарин синамо дар ҷаҳон буда, ҳамасола зиёда аз 1000 филм пешкаши ҳаводоронаш месозад. ҳамагон аксар вақт синамои ҳиндиро иштибоҳан пурра Болливуд меноманд, аммо ин танҳо як қисми саноати бузурги синамои Ҳиндустон аст, ки марказҳои дигари истеҳсолиро дар бар мегирад ва бо якчанд забонҳои гуногун филм истеҳсол мекунад. аз зиёда аз 1000 филме ки ҳамасола дар Ҳиндустон нашр мешавад, Болливуд тақрибан 200-300 тояшро ташкил медиҳад. масалан, аз 1091 филме ки дар Ҳинд дар соли 2009 ба таб расида буд, Болливуд 304 тояшро ташкил дода буд. дар ҷануби кишвар боз 2 соҳаи дигари бузурги синамо ҷойгир аст: Толливуд ва Колливуд, ки мунтазам бо Болливуд аз рӯи шумораи филмҳои дар як сол баровардашуда рақобат мекунад. Ҳиндустон аз рӯи шумораи аҳолӣ дар ҷаҳон ҷойи аввалро ишғол мекунад.
ҳиндустон аз рӯи шумораи аҳолӣ ки айни замон 1,442 миллион нафарро ташкил медиҳад ба кишвари сераҳолитарини дунё табдил ёфт. афзоиши демографӣ дар ҳиндустон ба беҳбуди вазъи иқтисодиву иҷтимоии кишвар ва коҳиши мизони марги модарон ҳангоми таваллуд марбут аст. дар ҳоли ҳозир 26% ҷамъияти ҳинд синашон аз 10 то 24 соларо ташкил медиҳад ки давомнокии умр барои мардон 71 сол ва занон 74 солро ташкил медиҳад. тибқи ба рӯйхатгирии охирон ки соли 2011 гузаронида шуда буд, аҳолии Ҳиндустон 1,210 миллион нафар буд ва аз ҷиҳати шумораи аҳолӣ пас аз Чин ҷои дуюмро ишғол мекард. далели ҷолиби дигар ин аст ки Ҳиндустон ба 29 штат тақсим мешавад. на ҳамаи хориҷиён дарк мекунанд ки Ҳиндустон ба давлатҳо тақсим шудааст. баъзе аз ин иёлотҳо ба монанди Асам, Кашмир ва Гоа аз ҳисоби маҳсулоти худ ба монанди чойи Асам, абрешими кашмирӣ ё маконҳои машҳури сайёҳии Гоа шинохта мешавад. кишвари Ҳиндустон дар ҷануби Осиё ҷойгир аст. дар ғарб ва шимолу ғарб бо Покистон ҳамсарҳад аст. дар шимол бо Хитой, Непал ва Бутан, дар шарқ бо Мянма ва Бангладеш, дар ҷануб гулгоҳи парк ва халиҷи Манара онро аз Шри-Ланка ҷудо мекунад ва дар ҷанубу ғарб ҷумҳурии Малдив ҷойгир аст. сарҳади баҳрӣ байни Ҳиндустон ва Индонезия аз канали бузург дар байни ҷазираҳои Никобараи бузург ва Суматра мегузарад. бахши сайре дар сайёраи замин. ҳиндустони қадимӣ ва пурасрор меҳмонони бешуморро ҷалб мекунад ва ҳама аз он сабаб аст ки он дорои таърих ва фарҳанги беназир асту ёдгориҳои онҳо дар саросари кишвар ҳифз шудаанд. аммо ҷойҳои ҷолиби Ҳиндустон на танҳо маъбадҳо ва қалъаҳои он мебошад, инчунин бисёр боғҳо ва мамнунгоҳҳои боҳашамат мавҷуданд ки сайёҳон метавонанд ҳайвоноти нодирро дар муҳити табиӣ худ бубинанд. оё намедонед ки дар Ҳиндустон дар мадди аввал аз чӣ дидан кардан мумкин аст? албатта ки тоҷмаҳал. тавре ки гуфтем, ҷойҳои ҷолиби Ҳиндустон бисёр ёдгориҳо ва иншоотҳои гуногуни меъмориро дар бар мегирад. яке аз маъруфтаринҳояш бошад тоҷмаҳал аст. тоҷмаҳал машҳуртарин ёдгории Ҳиндустон ва яке аз 7 мӯъҷизаи нави ҷаҳон аст. намуди зоҳирии мақбара масҷид ки дар шаҳри Аграи Ҳинд воқеъ аст, тақрибан ба ҳама ошност, аммо на ҳама аз таърихи пайдоиши тоҷмаҳал огаҳанд. он дар асри 17 бо фармони подшоҳ шоҳҷаҳон ва хотири гиромидошти ҳамсараш ки ҳангоми таваллуд фавтидааст сохта шудааст. баландии бинои таърихӣ ба 75 метр мерасад ва бо азамати худ ҳамагонро ба ҳайрат мегузорад. гумбазҳо ва деворҳояш аз мармари сафед сохта шудаанд. дар ду тарафи мақбара 2 айвон мавҷуд аст ки яке масҷид ва дуюмин барои қабули меҳмонон аст. тоҷмаҳалро як боғи калон ва зебо иҳота кардааст ки масоҳати умумии 18 гектарро ташкил медиҳад. боғро фаввораҳо, кӯлҳои хурд ва каналҳо ором медиҳанд. шумо метавонед ба мақбара тавассути дарвозаҳои шарқӣ, ҷанубию ғарбӣ ворид шавед. дар даромадгоҳ шумо бояд аз назорати қатъӣ гузаред, яъне ба шумо иҷозат дода мешавад ки танҳо бо худ об ва телефон гиред. дар дохили бино мақбараҳои воқеии шоҳ ва ҳамсараш Мумтазмаҳал мавҷуданд ки бо сангҳои қиматбаҳо оро дода шудаанд. агар аз касе пурсед ки кадом мавзеи Ҳиндустонро тамошо кардан ҷолиб аст, аксари одамон ба ҷуз тоҷмаҳал дигар ҷойҳои тамошобобро номбар намекунанд. дар воқеъ ҷойҳои ҷолиби диданӣ зиёде мавҷуданд ки яке аз онҳо қалъаи Сурх дар Агра мебошад. қалъаи Сурх дар Агра як сохтори таърихӣ аст ва яке аз маконҳои машҳури сайёҳӣ дар Ҳиндустон мебошад. он аз ҷониби император Шоҳҷаҳон дар соли 1565 сохта шуда дар замони ҳукмронии ӯ қароргоҳаш буд. ин қалъаро барои он сурх меноманд ки аз санги сурхранг сохта шудааст. бино ба шакли нимдоира сохта шуда 2 даромадгоҳ, дарвозаи асосии Лоҳур ва деҳлӣ дорад ва ба девори 21 метра иҳота шудааст. дар охили он шумо масҷиди исломӣ, боғҳои зебо, манзили ҳокимон ва дигар биноҳои дорои меъморӣ ва ороиши аҷибро мебинед ки онҳо бузургии империяи тавонои муғулро инъикос мекунанд.
гоҳа боз як макони диданиву тамошобоб аз ҳиндустон аст. гоҳа давлати хурде аст ки дар соҳили ғарбии ҳиндустон ҷойгир буда бо соҳилҳо, табиат ва шаҳрҳои мустамликадории Португалия машҳур аст. ҷолибияти асосии гоҳа соҳилҳои он мебошад. дарозии онҳо чанд километр буда дорои реги сафед, оби гарм ва мавҷҳои баланд аст. дар соҳилҳои гоҳа шумо метавонед офтоб гиред, шино кунед ва варзиши обӣ машғул шавед ё танҳо дар соҳили баҳр сайр кунед. дар ин макон соҳилҳоро барои ҳар завқ пайдо кардан мумкин аст. аз соҳилҳои серодам ва пурғавғо бо зиёфату шабнишиниҳо то ҷойҳои хилват ва ором. баъзе соҳилҳои машҳури гоҳа инҳоянд. соҳил бо бозори машҳуре ки дар он шумо метавонед тӯҳфаҳо, либосҳо ва ҷавоҳирот харидорӣ кунед. соҳили бага бо шабнишиниҳо ва варзишҳои обии худ маъруф аст. соҳили калва яке аз тӯлонитарин соҳилҳо дар гоҳа бо реги мулоим ва оби тозаи булур аст. соҳили палолем соҳили хилват бо қаҳвахонаву тарабхонаҳои сайёҳӣ мебошад. ин танҳо як рӯйхати хурди соҳилҳои гоҳ аст ки ҳар яки онҳо махсусият ва ҷолибияти хоси худро доранд. омезиши соҳилҳои хушкӣ, қаҳвахонаҳои бароҳат, хӯрокҳои баҳрӣ ва фарҳанги анъанавии гоҳа сафарро ба гоҳа фаромӯшнашаванда ва нотакрор месозад. бахши мову онҷо. ҳамкориҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Ҳиндустон бо шарофати талошҳои фаъоли ҳарду ҷониб дар бахшҳои сиёсӣ, тиҷоратӣ, иқтисодӣ, сармоягузорӣ, иҷтимоӣ ва тиббӣ, фарҳангӣ, гуманитарӣ, низомӣ, амният ва дигар бахшҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн бо суръат рушд мекунад. кишвари мо ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ҳиндустон 28 августи соли 1992 муносибатҳои дипломатӣ барқарор карданд. соли 1993 аввалин сафири ҷумҳурии Ҳиндустон дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардид. соли 1994 бошад ҷумҳурии Ҳиндустон дар Душанбе сафорати худро боз кард ва дар соли 2003 дар деҳлии нав сафорати кишвари мо ҷумҳурии Тоҷикистон ба фаъолият оғоз кард. Тоҷикистон ва Ҳинд бо вуҷуди вижагиҳои хоси фарҳангӣ ва табиии худ дар мавзеъҳои сайёҳӣ низ баъзе вижагиҳои муштарак доранд ки шояд дӯстдорони сайёҳатро ба худ ҷалб кунад. сарфи назар аз тафовутҳои худ Тоҷикистон ва Ҳиндустон ҳарду манзараҳои беназири ҷаҳон, зебоии аҷиби табиӣ ва таърихи амиқи фарҳангиро пешниҳод мекунанд. дар ин кишварҳо сайёҳат карда шумо метавонед худро дар ҷаҳони анъанаҳои аҷиб, санъат ва таърих ғарқ кунед ки ҳар яки онҳо таассурот ва хотираҳои фаромӯшнашаванда боқӣ мегузоранд. сафар ба Тоҷикистон ва Ҳиндустон саёҳати аҷоибест ки ҷаҳонбинии шуморо васеъ ва рӯҳи шуморо бо таассуроти нав ғанӣ мегардонад. сомеони азиз, барномаи сайри олам буд пешниҳодатон аз мавҷи радиои Тоҷикистон. дар таҳияи барнома саҳм доштем ман, ровӣ ва муҳаррири барнома Разоқзода Меҳрона, коргардон Илҳом Кенҷаев. то барномаҳои дигар, хайр.